салом дӯстон ва подписчикои канали мошиниҳои фурӯшӣ. Бо як навори нави мошиниҳои фурӯшӣ дар хизмати шумо. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошиниҳои фурӯшиятонро равон кунед. Курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошиниҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо меҳмон наёб нашавед, видеоро то охириша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. беҳтарин мошинаи бародаро чӣ хел мошиниҳо дар кора бинависед дар комментария. мо ҳатман мемонем дар навори оянда. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ Opel Astra G дар кузуфи универсал. соли бароиши 1998, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархш бошад 33 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 237 000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 4 баллон дар ҳолати миёна қарор дорад, 4 электропакет. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефона. занг занед, маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбати Opel Astra F дар кузуфи хачибек. соли бароишаш 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 201 000 рубл. соҳиб мошин мега 8 моҳа ҳуҷҷат, 8 моҳа танировка, задагӣ пусидагӣ надорад, хадаҳои мотор 100%, чашкаш варид надорад. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефона. занг занед, вариантатонро пешкаш кунем. мегзарем ба мошини навбатӣ Nexi Daewoo. соли бароишаш 1994, объем мотор 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 19 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 136 000 рубл. мотор 100%, хадаҳои 100%, 4 баллон нав, документош то 20 марти соли 2021. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ Lada Priora. соли бароишаш 2008, объем мотор 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 30 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 216 000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 1 моҳа танировка, 1 моҳа ҳуҷҷат. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбати ВАЗ 2106. соли бароишаш 2000, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Варзоб. нархш бошад 8 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 57 000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд документ дорад, сасяни 100%, нав мотор кардагия, хадаҳоян нав кардагия. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбати ВАЗ 2107. соли бароишаш 2003, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 22 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 158 000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 10 моҳа танировка, 10 моҳа ҳуҷҷат, баллоно аккумулятор нав, мотор, коробка, хадаҳои ягон камбудӣ надорад. сентрзамок, магнитофон, калонкаҳош зурай. мошин Душанбеда гаштагия. пусидагӣ умуман надорад. газ, бензин ҳардуш 100% кор мекунад. 10 литр газда 90 км дуни шаҳрда мегардад. 8 литр бензинда 100 км мегардад. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефона. занг занед, бо маълумоти бештар аз худи соҳиб мошин дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбати ВАЗ 2109. соли бароишаш 1994, объем мотор 1.4, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 8 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 57 000 рубл. 1 сола ҳуҷҷат то 9 апрел соли 2021. карбюратор
магнитофон оригинал, самбуфер чиста. Мошин монадёжника дискош престиж, сидельникҳои пеш ай максима, мотор беразход, полоборотай, аккумулятораш пачкай. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатии ваз 2110 соли бароишаш 2004 объём мотор 1.6 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақш бошад 21000 сомон ба курси 19 гардонем 151000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд состояние мошини аҷоиботай, кузиш тоза, задагӣ пусидагӣ надорад, краскаш нав, мотор нав, ходовоиш нав, салонаш тоза, 4 электропакет, 1 сола ҳуҷҷат. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатии ваз 2112 соли бароишаш 2005 объём мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. нақш бошад 14000 сомон ба курси 19 гардонем 100000 рубл. 4 моҳа ҳуҷҷат дорад, 4 баллон нав. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатии ваз 2114 соли бароишаш 2008 объём мотор 1.7 сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикай. мошини дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақш бошад 24000 сомон ба курси 19 гардонем 172000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд состояние мошини зурай, расход надорад, 4 баллон нав. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатии ваз 2115 соли бароишаш 2012 объём мотор 1.7 сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақш бошад 35000 сомон ба курси 19 гардонем 252000 рубл. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, ҳама чизош навай, мотор 100%, коробка 100%, кузуфош 100%, задагӣ пусидагӣ надорад, 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат. харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. марҳамат номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.